тоҷикон оинаи таърихи миллат тоҷикистон با استقبال 35 سالگی استقلالیت равон دولتی корзори همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا тоҷикистон бо برنامه‌های ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёрат давлати دوشنبه пешоҳанди خونه ташаббускор امیدی احتیاط توجیه و کنید فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند هوشیار فصل سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи тиловатии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боздиди корӣ ба Туркманистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчиёни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, вазирони нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, фарҳанг ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошии Туркманистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Туркменбошӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедов гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаравули фахрӣ саф ороста буд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сеюмин конфронси Созмони милали Муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок менамоянд. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи шаҳри Туркменбошӣ бо раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедов мулоқот намуданд. дар оғози суҳбат муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедов сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба шаҳри Туркменбошӣ хайрамақдам гуфта барояшон хоҳони будубошти хуш ва боздиди пурмаҳсул шуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фурсати муносиб барои дидору гуфтугӯ бо роҳбарияти Туркманистони дӯст изҳори қаноат намуда ба кори конфронси байналмилалӣ басо муҳим ба бародарони туркман барору комёбӣ хостанд. зимнан доир ба доираи васеи масоили вобаста ба муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвари дӯст гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. таваҷҷӯҳи зиёд ба роҳҳои густариши робитаҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангӣ зоҳир гардид. ҳамчунин доир ба як зумра мавзӯъҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт. идомаи ахбор. дар 6 моҳи соли 2025 шумораи шаҳрвандони хориҷие ки ба Тоҷикистон омаданд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 30% зиёд шудааст. ин далели беҳшавии имкониятҳои хизматрасонӣ дар Тоҷикистон барои сайёҳон ва таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон ба сайёҳии кӯҳнавардӣ дониста мешавад. аз ҷумлаи мавзеъҳои ҷолиб бо табиати афсункор баландкӯҳҳои ноҳияи Рошқалъа мебошад. Наврӯзшоҳ Азизулло гузориш медиҳад. кӯли майсара дар мавзеи ҷавшангози ноҳияи Рошқалъа аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 4200 метр воқеъ аст. дарозии ин кӯл 7000 метр ва паҳнояш 3000 метрро ташкил медиҳад. аз шаҳри Хоруғ барои расидан то ин мавзеи дилфиреби сайёҳӣ 160 километр роҳи кӯҳистонро тай кардан лозим аст.
биёбонҳои баландкӯҳ, водиҳои зебо, дарёву кӯлҳои мусаффо, ҳайвоноти парваришёбандаи хоси табиати баландкӯҳ, моҳӣ аз кӯли майсара ва дигар имкониятҳои сайёҳӣ аз бартариҳои асосии водии ҷавшангози ноҳияи рошқалъа маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин имрӯз ҷаҳонгардон дар мавзеъҳое сайр мекунанд ки хотираҳои нотакрорро барои боқии умр гиранд. хоса майсара ва чанд кӯли дигари хурди атрофи он ҷаҳонгардонро то ин баландиҳои зиёда аз 4200 метр аз сатҳи баҳр овардааст. аз ин имконияту шароити табиии Тоҷикистон сайёҳон ба таври васеъ истифода мебаранд. Мы очень благодарны, у вас такая гостеприимная страна, нам всем оказывают, нам просто помогают, гостеприимство, поддерживают нас. Очень красивое озеро, мы сегодня едем прям полдня и любуемся, не можем налюбоваться, какое оно красивое. Угощают нас, предлагают чай попить, говорят, что вам нужно, мы готовы там все, в общем, спасибо. тавассути истифодаи ҳамин имкониятҳои табиӣ метавон сайёҳиро ҳамчун самти афзалиятнок дар рушди иқтисодиёт истифода намуд. дар доираи иҷрои ҳадафҳои ҳукумати кишвар фароҳамсозии шароит аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рошқалъа ва истифодаи муфид аз имкониятҳои таърихию табиӣ ва фарҳангӣ ба ҷалби бештари ҷаҳонгардон мусоидат намудааст. ҳоло дар ноҳияи рошқалъа барои хизматрасонӣ ба сайёҳон 2 меҳмонхона фаъолият дошта бунёди 1 меҳмонхонаи дигар идома дорад. инчунин сайёҳон метавонанд аз 3 ҳомстайл истифода намоянд. ҳоло дар ҳудуди ноҳияи рошқалъа 121 ёдгории таърихию фарҳангӣ мавҷуд аст ки ҳамаи ин ҷолибу диданӣ барои ҷаҳонгардон маҳсуб меёбад. Мы здесь находимся всего 4-й день, мы ехали от города Харук, поэтому видели еще совсем немного. Очень красивые горы, очень красивые виды, красивое озеро. Люди очень приятные, очень гостеприимные. Все, ну, это в лучших азиатских традициях всегда приглашают. Природа очень красивая. Я первый раз на такой высоте нахожусь. Красивые виды. Мне здесь есть на что посмотреть. Я думаю, это не последняя поездка сюда. таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон тадриҷан бештар мешавад. дар 6 моҳаи якуми соли 2025 ба ҷумҳурии Тоҷикистон 925700 шаҳрванди хориҷӣ ворид шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 31.3% зиёд мебошад. масалан, соли 2024 ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 40000 сайёҳи хориҷӣ омадааст, ки нисбат ба соли 2021 13 баробар зиёд аст. ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ шудани имкониятҳо ба ҷалби бештари ҷаҳонгардон боис шудааст. хоса дарёю чашма, кӯлҳои мусаффо, ҳайвоноти хоси табиати баландкӯҳ ва водиҳои паҳновари кӯҳистони водии ҷавшангози ноҳияи рошқалъа. наврусиҳои азизулло, искандари саид, садриддини иброҳим, ахбор. роҳҳои баландбардоштани ҳосилноки картошка дар минтақаҳои кӯҳӣ вобаста ба шароити тағйирёбии иқлим. таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи девашти семинари илми амалии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки картошкапарварони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз таҷрибаи пешқадам ва технологияҳои кишту парвариши картошка дар ноҳияҳои кӯҳистони Масҷо ва Девашти вилояти Суғ шинос шуданд. гузориши ҳамкоронамон. дар рӯзи аввали семинари илмии амалии ҷумҳуриявӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, намояндагони вазорату кумита, идораҳои дахлдори ҷумҳурӣ, олимон ҳамзамон, картошкапарварони тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар деҳоти Иван тоҷики ноҳияи кӯҳистони Масҷо аз нашунамои картошка ва ҳосили боғот, ки дар байни қатори онҳо низ картошка кишт гардида нашунамои хуб дорад, дидан намуданд. дар ин минтақаи кӯҳистон асосан навъҳои баландҳосил кишт гардида, ҳосили соли қаблӣ ба дастомада аз ин ҷо аз 350 то 400 сентнериро ташкил додааст. ҳоло нашунамои картошка хуб ва ба гирифтани аз ин бештари ҳосил хушбинанд. феълан тамоми равандҳои технологии кишту парвариш ба охир расида, кишоварзон ба обмонӣ машғуланд. ҳосил аз картошка дар ин минтақа даҳаи дуюм ва дар баъзе аз минтақаҳо даҳаи сеюми моҳи сентябр ҷамъоварӣ карда мешавад. кишоварзони ноҳияи кӯҳистони Масҷо имсол масоҳати кишти картошкаро бо истифода аз имкониятҳои табиӣ нисбат ба дурнамо 1053 гектар зиёд намуданд. бартарӣ додан ба усулҳои нави парвариш, зиёд намудани боғҳои интенсивӣ ва аз ин ҳисоб гирифтани даромади бештар мақсади асосии кишоварзон аст. боғҳои конара барҳам дода ба боғҳои нав табдил дода то ба имрӯз ба некӯ аҳволи ҳамин
خلق میوه‌های استحصال همین خواجگی رو دسترس کرد. 10 نوع زردآلو، 2 نوع آلو در بین قطار باغ‌ها چسناک، کارتوشکا پرورش میکنیم. زندگی را پیش برسونیم، هم خواجگی را آباد کردیم. نشونامای خوبی کارتوشکا در خوجگی اوچی غونچی نوحیه دیوشتیچ که در برابر کارتوشکا استعمالی تخمی بلندحاصل اساساً در این منطقه استحصال می شود، بازگوی تجربه غنی داشتنی کارتوشکا پروران است. استحصال تخمی این منطقه که در اساس پیشنهادهای پیشقدم علمی براهمانده شده است، برای بلند برداشتن حاصلنوکی کارتوشکا در دیگر منطقه‌های کارتوشکا پرور جمهوری به مقصد موافق دانسته شد. در همین موضع مساحت زمین‌هایی که سال 2025 از خود کرده شده است 500 گکتار را تشکیل می‌دهد. از همین و از دیگر زمین‌هایی که در سال 2025 در ناحیه دیوشتیچ از خود کرده شده است، مساحت کشتی کارتوشکا نسبت به دورنما بیشتر از 800 گکتار است. دیوشتیچ یکی از ناحیه‌های کلانترین کارتوشکا پرور ولایت و جمهوری به حساب می‌رود. در این ناحیه اساساً تخمی کارتوشکای نوع‌های پیکاسو، آلادین، کاردینال، ژوکووسکی، نیوسکی و سالهای آخر نوع‌های وطنی از قبیل شکرانه، نورینیسو، کریمی، عزیزی، اوچی و غونچی کش کرده شده ایستاده است که از هر گکتار 300 تا 450 و در بعضی از منطقه‌ها تا 650 سنتنری حاصل رویانده ایستادند. имсол дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи деваштич ба ҷои 5500 гектари дурнамо дар майдони 6316 гектар кишт гузаронидаанд ки 816 гектар зиёд аст. масоҳати умумии заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ҳотам Қурбонов 1494 гектарро ташкил мекунад. 355 гектараш обӣ аст. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд соли равон мо тавассути обёрӣ намудани заминҳо 485 гектарро аз худ намудем. ҳосилнокӣ аз 350 центнер, 400 ва ҳатто дар баъзе минтақаҳо аз 500 зиёд ҳам ба даст меорем. нишондиҳандаҳои мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки ҳоло дар ноҳия захираи зиёд намудани истеҳсоли картошка мавҷуд мебошад. картошкапарварони шаҳру ноҳияҳо дар навбати худ ҳавасмандии худро ҷиҳати табодули таҷриба ва истифодаи тухмиҳои баландҳосили ин минтақа изҳор доштанд. бори дуюм аст ки мо ба семинар машваратҳои илмии амалӣ дар соҳаи картошкапарварӣ ҳам дар соли 2024 ва имсол ҳам ба ноҳияи деваштич сафар доштем ва аз қитъаҳои анамун картошкаҳое ки навъҳои гуногуни картошка дар ҳамин мавзеъҳо кишт намуданд дидан намудем ва аз таҷрибаи мутахассисону олимону кишоварзони ин минтақа таъссуроте ба худмон баҳра гирифтем. табодули байни кишоварзони вилояти Суғд ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аллакай ба роҳ монда шуда истодааст. тухмиҳое ки дар мавзеи баландкӯҳ бисёр хуб нашонамо меёбанд ва ҳосили хубам ба бор меоранд. мо дастрас карда истодем ва дар оянда низ ба анамун хоҷагидорону деҳқонони вилояти Суғд мехоҳем ки боз ҳамкориро дар самти кишоварзӣ зиёдтар намоем. дар қисми назариявӣ семинари илмии амалии ҷумҳуриявӣ ки дар хоҷагии деҳқонии Ҳотам Қурбонови деҳоти ваҳдати ноҳияи деваштич баргузор гардид, масъулин ва олимон дар маърузаҳои худ оид ба масъалаҳои ҳалталаби рушди соҳаи картошкапарварӣ, технологияи парвариши картошка дар шароити тағйирёбии иқлим, самаранокии иқтисодии рушди соҳа, коркарди замин пеш аз кишт, баландбардоштани сатҳи корҳои механиконӣ, риоя намудани агротехникаи парвариш, ғизодиҳӣ, меъёри обмонӣ, мубориза бар зидди ҳашаротҳои зараррасон ва касалиҳо, тадбирҳои беҳтар намудани ташкили хоҷагидорӣ дар парвариш, ҷамъоварии ҳосил, инчунин баландбардоштани даромаднокии соҳа, тавсияю дастурҳо пешниҳод намуданд. мо дар ин ҷо мушоҳида кардем баъзе касалиҳои замрӯғӣ ва баъзе таъсири ҳашаротҳои зараррасон дар ин ҷо кам мушоҳида карда мешавад. аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки яъне шароити ин минтақа барои парвариши ин зироат хеле хуб аст. ҳоло асосан навъҳои ватанӣ 70% картошказори ноҳияро ташкил медиҳад. нисбат ба дурнамо зиёд кишт намудани картошка дар ноҳия асосан аз ҳисоби аз худ кардани заминҳои нав амалӣ гардидааст ва аз ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2030
то ба 500 000 тонна расонидани истеҳсоли картошка дар ноҳияи Деваштишт аз тамоми имкониятҳо истифода карда мешавад. вусат бахшидани тадқиқот дар самтҳои афзалиятноки илми муосир, баланд бардоштани сифат ва самарабахшии онҳо, татбиқи васеи натиҷаҳои илм ва технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот дар шароити афзояндаи талабот ба маводи ғизоӣ тақозои замон аст. бо назардошти ин давоми солҳои охир тадқиқотҳои илмии олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон асосан ба ҳамин бахшҳо равона гардидааст. шарҳи бештар дар таҳияи аҳлиддини Шаҳобиддин ва Фарҳоди Восеъ. нав ва дурагаҳои серҳосили зироатҳои кишоварзӣ, дарахтони мевадиҳандаву ток, зоту ҷинсҳои сермаҳсули чорво, зироати кишоварзӣ ва ҳамавлоди ёбоии онҳо, чорвову дороҳо бар зидди бемориҳои он, мошину олатҳои кишоварзӣ дар дастовардҳои муассисаҳои зертобии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият назаррас аст. солҳои охир дар натиҷаи амалӣ намудани корҳои илмӣ, тадқиқотӣ ва татбиқи он дар истеҳсолот, олимон ба як қатор дастовардҳои илмӣ ноил гардиданд. олимони соҳаи чорводорӣ дар даврони истиқлолият се зоти сермаҳсули чорворо, аз он ҷумла бузи серпашми тоҷикӣ, чорвои алои сершаи чорво, зоти маинпашми гӯсфандон, типҳои сермаҳсулу ба тағйирёбии иқлим, аз он ҷумла типи чорвои гӯштии тоҷикӣ, типи зарафшони қутос, типи занбури асали тоҷикӣ, типи шаҳринавии гӯсфандҳои сoriро офариданд. инчунин аз ҷониби олимон технологияҳои самарабахшу муосири парвариши онҳо, хӯрондани онҳо, махсусан бо истифодаи хӯрокҳои ғайри анъанавии маҳаллӣ кор карда шуд. дар натиҷа саршумори чорво 2-3 маротиба зиёд шуд дар ҷумҳурӣ. маҳсулоти онҳо зиёд гардида, истеҳсоли шир ва гӯшти чорво низ 2-3 маротиба зиёд шуд. махсусан бо дастгирии ҷаноби олӣ рушди паррандапарварӣ бештар гардид. истеҳсоли тухм 3-4 маротиба, истеҳсоли гӯшти парранда бошад қариб 4 маротиба зиёд гардид. таи солҳои охир олимон бо мақсади омӯзиш, интихоб, санҷиши истеҳсолӣ ва зиёд намудани тухмии зироати кишоварзӣ корҳои илмиро тақвият дода, дар натиҷа тавсияҳоро оид ба истифодаи тухмиҳои нави ихтироъ гардида дар заминҳои обӣ ва лалмӣ ба деҳқонон пешкаш намуданд. дар ин замина ба таври васеъ зиёд гардидани масоҳати боғу тогзор ва сабзавот аз ҳисоби дастовардҳои илмӣ ҳам ба назар мерасад. олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон як қатор наву намудҳои дарахтону тухмиҳои сабзавотро ки ба тағйирёбии иқлим устувор аст, бо ҷустуҷӯи илмӣ такмил медиҳанд. агар дар давраи истиқлолият гирем, аз соли 91 то ин ҷониб муқоиса кунем, миқдори зиёди майдонҳои боғу тогзор, аз он ҷумла гирифтани 2-3 ҳосил ва ҳамзамон барои хусусан саҳми олимон барои офаридани навъҳои ватанӣ мебошад. чунки имрӯз дар ҷаҳон яке аз проблемаҳои асосии ин тағйирёбии иқлим мебошад. мо танҳо метавонем бо воситаи офаридани навъҳо ва пешниҳоди онҳо ба кишоварзон саҳмгузор бошем. аз ин лиҳоз мутахассисону олимони институт дар давраи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон навъҳои зиёди картошка, навъҳои зардолу дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода, хусусан ватан 2008 навъҳои ангур низ офарида шуданд ки онҳо гирифтани ҳосили баландро кафолат медиҳанд. зиёда аз 120 навъ зироатҳои кишоварзиро офариданд ки аз ҷумла пахтаҳои, яъне ки масалан гирем ҳисор, теспур, масалан ҳисор да ва дигар навъҳоро офариданд ки имрӯз дар пахтакори ҷумҳурӣ агар дар маҷмӯъ гӯем қариб 60% аз майдони умумӣ ташкил медиҳад. яъне ки агар солҳои охир мо 180 000 гектар киш кунем, яъне ки қариб зиёда аз 20 000 гектар навъҳои яъне ки ватанӣ ҳастанд ки ба тамоми яъне ки дар ҳолати риояи қоидаи агротехника гирифтани точи сенер, яъне ки хоҷагоҳи пешқадам ина мегиранд. гандум ки дар муддати солҳои охир қариб 10 навъ офарида шуд. навъҳои аз ҷумла навъи шокирӣ, навъҳои сомонӣ, ормон, шокирӣ ки имконият медиҳад ки ин навъҳо то гирифтани дар заминҳои обӣ
تو گیتن 60 یعنی از گیتر یعنی که 60 تن یعنی که دورو میگوشن یعنی قابلیتی اینتنسیوی دارن اما وقت ما تامین امنیت غذایی کشور رو زینه با زینه پورا تامین کرده میتونیم که باید ما با دیگران همکار باشیم علم رو در استحصالات در عمل تطبیق کنیم. натиҷаи таҳлилҳо нишон медиҳад ки вусъат бахшидани тадқиқот дар самтҳои афзалиятноки илми муосир баланд бардоштани сифат ва самарабахшии онҳо татбиқи васеъи натиҷаҳои илм ва технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот дар шароити афзояндаи талабот ба маводи ғизоӣ дар ҷаҳон тақозои бештарро талаб дорад. бо назардошти ҳамин саҳми олимону мутахассисони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар рушди илм инноватсия ва технологияи кишоварзӣ зиёд аст. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҷиҳати истифодаи самараноки қитъаҳои наздиҳавлигӣ ва гирифтани 2-3 ҳосил дар як сол тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. дар ин раванд ба таъмини оилаҳо ва маводи тару тоза ва фаровонии бозорҳо гардидааст. гузориши ҳамкоронамон. пешбурди рӯзгори сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ аз соҳаи кишоварзӣ вобастагӣ зиёд дошта бо мақсади ба даст овардани ҳосили фаровон ва захиракунонии маҳсулот барои 2 сол сокинони ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳия заминҳои дар ихтиёрдоштаро пурмаҳсул истифода карда дар як мавсим ба гирифтани 3 ҳосил ноил мегарданд. тавре мушоҳида мегардад имрӯзҳо сокинон ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои муҳими ҳукумати мамлакат бахусус таъмини амнияти озуқаворӣ аз ҳама роҳу усулҳои манфиатбахш истифода карда сол то сол сатҳи рӯзгор ва иқтисоди хонаводагиро баланд мебардоранд. занони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ барои самаранок истифода бурдани заминҳои наздиҳавлигӣ, заминҳои президентӣ, заминҳои хоҷагӣ деҳқонӣ барои захираи 2 сола маводи ғизоӣ ҷамъоварӣ намуда аз қабили мураббо, шарбат, зверабой, тезак ҳамаи ҳамин маҳсулотҳоро барои захира намудани 2 сола ба оилаашон самаранок истифода бурда истоданд. инҳо зиёда аз 500 намуд банкаҳо, қуттиҳо маҳкам карданд. бовар дорем ки ҳамаи ҳамин сокинони ноҳияи абдураҳмон ҳам дар ҳар як оила ҳамин кор хуб бароҳ монда шудааст. айни замон ки мавсими захиракунонии маҳсулот идома дорад сокинони ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳия вобаста ба имконот аз маҳсулоти дар заминҳои наздиҳавлигӣ парвариш ёфта барои гузарондани фасли зимистон бандубаст намуда истоданд. ай замин 2-3 ҳозил мегирем карточка мекунем, карточкаро мегирем, ҷугорӣ мекунем, ина тарбуз харбуза мекунем, баъд вай мегирем бо ҷугорӣ мекунем, донагӣ мекунем, помидор мекунем, қаламфор мекунем, қаламфори булғорӣ мекунем. мо заминро дӯст медорем ки заминон мехӯронад, мепӯшонад. ҳамач айми замин мешавад. воқеан ҳам имрӯз сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ моҳияти истифодаи заминро дарк намуда вобаста ба фаслҳои сол заминҳои наздиҳавлигии хешро оқилона истифода намуда сабади истеъмолии оиларо таъмин ва дар фаровонии бозорҳои маҳаллӣ бо маҳсулотҳои кишоварзӣ саҳми арзанда мегузоранд. саидшоҳи муродалӣ, искандари саид, ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, ахбор. идомаи ахбор. дар натиҷаи санҷишҳои гузаронида шуда аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ки ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ машғул буданд муайян ва дастгир карда шуданд. мувофиқи маълумот ин афрод бо роҳҳои ғайриқонунӣ ба шабакаи барқ пайваст шуда ба давлат зарари калон расонидаанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар асоси дастури супоришҳои роҳбарияти олии кишвар бо мақсади ошкор ва пешгирӣ вайрон намудани қоидаҳои истифодабарии нерӯи барқ аз ҷониби кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар махсусан прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми чораҳои дахлдори қонунӣ андешида мешавад. аз ҷумла дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои санҷишӣ як нафар мутахассиси технологияи иттилоотӣ ба истилоҳ хакер дастгир карда шуд ки номбурда бо кирдорҳои ҷинояткоронаи худ бо истифода аз таҷҳизоти махсуси компютерӣ нишондодҳои ҳисобкунакҳои барқии шаҳрвандонро кам намуда бо ин роҳ ба буҷаи давлат зарари калон расонидааст. ин нафар шаҳрванд абдуллоев оятулло нусратович санаи таваллудаш 1 июни 1981 истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат деҳаи камонгарон мебошад. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки номбурда муддати тӯлонист ба воридот ва фурӯши ҳисобкунакҳои гуногуни барқӣ
қисмҳои эҳтиётӣ ва дигар таҷҳизоти барқӣ машғул мебошад. Абдуллоев Оятулло дар давоми соли 2017 бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт бо истифода аз таҷҳизот ва барномаҳои махсуси компютерӣ роҳи кам намудани нишондиҳандаҳои ҳисобкунакҳои электронии барқиро пайдо намуда, бо ин мақсад дар мағоза барои худ компютер ва дигар таҷҳизотҳои лозимаро ҷойгир ва барои ба хотираи маҳзанҳои ҳисобкунакҳои барқӣ ворид намудани тағйирот шароити мусоид фароҳам овардааст. метонистам ки ҳисобкунаки барқиро ҳама киловаттша нишондодша метонистам ки ақиб бикунам. зимни тафтишоти пешакӣ дастгиршуда иқрор намуд ки бар замми кам намудани нишондоди ҳисобкунакҳо ҳамзамон дар ҳисобкунакҳои барқи якфаза ба маблағи аз 1000 то 1300 сомонӣ ва ҳисобкунакҳои сефаза ба маблағи аз 1500 то 3000 сомонӣ таҷҳизоти иловагӣ ба таври фосилавӣ идорашаванда ба исилоҳ пулт насб мекардааст ки миқёси фаъолияти он аз 30 метр то 3 километрро дар бар мегирад. Бо истифода аз ин таҷҳизот метавон фаъолияти ҳисобкунаки барқиро идора намуд. гумонбаршаванда Абдуллоев Оятулло барои амалӣ намудани ин нақшаи ҷинояткоронаи таърезии намудаш 3 нафар нозирони шабакаҳои барқи шаҳри Ваҳдатро ҷалб намуда бо мақсади ба даст овардани даромади муфт байни ҳамдигар пешакӣ маслиҳат намуданд. Дар идомаи чорабиниҳои санҷишӣ 3 нафар нозирони шабакаҳои барқи шаҳри Ваҳдат Ҳомидов Маҳмурод соли таваллудаш 1971 сокини шаҳри Ваҳдат, Сатторов Анвар соли таваллудаш 1978 сокини шаҳри Душанбе ва Ғоибов Бахтиёр соли таваллудаш 1987 сокини ноҳияи Файзобод муайян ва дастгир карда шуданд. онҳо бо соҳибмулкони корхона ва дукону мағозаҳо маслиҳати пешакӣ намуда бар ивази маблағҳои муайян бо барномасоз Абдуллоев Оятулло барои кам пардохт намудани маблағи истифодаи қувваи барқ нишондодҳои ҳисобкунакҳои барқиро кам мекарданд, чун занҷира бо ҳам алоқаманд ба хотири ба даст овардани маблағи пулӣ ба манфиати худ манфиатҳои давлату миллатро поймол карда ба як шакли моҳиронаву мукаммал ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ машғул мебошанд. дар ҷараёни амалиёти махсуси санҷишӣ ҳисобкунакҳои барқии тамғаҳои гуногун, компютер ва таҷҳизоту асбобҳои махсус ки барои рахна намудани махзанҳои ҳисобкунакҳо истифода мешуданд ва як қатор дигар далелҳои шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. дар доираи тафтиши ин парвандаи ҷиноятӣ зарарҳои ба давлат расонидашуда ки зиёда аз 1,5 миллион сомониро ташкил медиҳанд аз ҷониби гумонбарон пурра барқарор карда шуданд. қобили зикр аст ки ҳар кирдореро подошест. акнун ин гурӯҳи ҷиноятиро мебояд дар назди қонун ҷавоб гӯянд. бо назардошти гуфтаҳои боло ҳар як шаҳрванд уҳдадор аст ки ҳангоми истифодаи нерӯи барқ масъулияти баланди шаҳрвандиро эҳсос намуда барои таъмини баробарии дастрасӣ ба нерӯи барқ ва рӯшноӣ ба ҳар як хонавода саҳмгузор бошад. зеро бемасъулиятӣ ва беэътиноии як нафар метавонад зарари худро ба ҷамъият расонад. аз ин рӯ ҳар як нафари моро мебояд бо мақсади рушду тараққиёти кишвари худ дар атрофи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарҷамъ шуда пайваста талош намоем. шуруъ аз 1 то 31 август дар мамлакат ярмарка фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ идома меёбад. дар шаҳри Душанбе дар чанд нуқта ин тадбир роҳандозӣ шудааст. Иброҳим Нарзлозода гузориш медиҳад. ярмаркаи доимо амалкунанда намоишфурӯши либосҳои мактабӣ дар назди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик воқеъ аст. хонандагон бо майли зиёд меоянд. онҳо аз сифати хуби либосҳо қаноатмандӣ мекунанд. хонандагоне ки андозаи худро пайдо карда наметавонанд метавонанд бевосита дар коргоҳи дузандагӣ тибқи дархосташон либоси мактабӣ фармоиш диҳанд. таъмини хонандагон бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ аз масъалаҳои муҳим маҳсуб шуда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт пайваста тадбирҳои судманд меандешад. ба ин масъала президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда масъулин ва роҳбарони корхонаҳои дузандагиро вазифадор карданд ки истеҳсоли либосҳои мактабиро дар ҷумҳурӣ афзоиш дода ба ин восита ҷойҳои нави корӣ таъсис ва ҳамзамон хонандагони мамлакатро бо либосҳои хушсифати арзон таъмин намоянд.
иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик духти либоси мактабиро дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки аз ҷониби вазорати маориф ва илм таҳия шудааст ба роҳ мондааст. дастурамали мазкур соли 2007 ба тасвиб расида ба тамоми корхонаҳои истеҳсолӣ пешниҳод гардидааст. инчунин аз моҳи январи соли 2018 инҷониб стандарти давлатии либоси мактабӣ қабул гардида корхона бо риояи талаботи ин стандарт либосҳои мактабӣ истеҳсол менамояд. иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик ки аз корхонаи азими шаҳри душанбе ба ҳисоб рафта баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати саноатии ҷумҳурии тоҷикистон сами худро гузошта истодааст. дар ин самт яке аз коргоҳои он сехи дузандагӣ ба ҳисоб меравад ки аз соли 2015 пурра фаъолияти хешро барои истеҳсол намудани либосҳои мактаббачагон ба роҳ мондааст. мо дар сехи мазкур бештар аз чиму костюм, курта, пиҷама, дома, нимдомана ва дигар либосҳое ки ба хонандагон лозимӣ ҳастанд истеҳсол менамоем. аз 7 сентябри соли 2015 то имрӯз сехи дузандагӣ мо пурра фаъолият намуда истодааст. дар бобати истеҳсол намудани либосҳои мактабӣ мо бештар аз матои хушсифати ватанӣ ки ҷавобгӯ ба стандартҳои дохилӣ ва хориҷии кишвар мебошанд, махсусан матои милан, покер, парламент бештар истифода мебарем ки барои хонандагон ҳам шинам ва ҳам мувофиқ мебошад. аз ҳамин лиҳоз дар мағозаи либосҳои мактабӣ мо ҳамасола аз 1 август то 31 август пурра фаъолияти хешро барои ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ба роҳ мондааст. бо мақсади ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти босифат аз ҷониби агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон либосҳои мактабӣ шартҳои умумии техникӣ назорат карда мешавад. ба корхонаю коргоҳҳои соҳа ҷиҳати дар асоси он истеҳсол намудани молу маҳсулоти худӣ пешниҳод шудааст. роҳбарияти иттиҳоди истеҳсолии насоҷии тоҷик барои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ гардидани либосҳо барои коргоҳ таҷҳизоти нави замонавӣ харидорӣ намуда барои баланд бардоштани малакаи кормандон ба корхона беҳтарин тароҳон ва технологҳо даъват шудаанд. мутахассисони соҳибтаҷриба бо дузандаҳои корхона машғулияти омӯзишӣ гузаронида ба онҳо тарзи духтани либосҳои мактабиро низ меомӯзонанд. дар ҳақиқат дар ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабии назди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик мушоҳида гардид ки либосҳои мактабии ин корхона байни хонандагон мавқеъ пайдо намуда аксарияти хонандагони шаҳри душанбе ва дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз он харидорӣ менамоянд. иброҳим назлозода, баҳодури истам, шаҳри душанбе, ахбор. дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон зиёда аз 200 номгӯи гиёҳҳои шифоие мавҷуданд ки наздики садтои он дар тибби халқӣ фаровон истифода мегардад. дар баробари ин дар шаҳри хорух 2 корхона дар самти коркард ва истеҳсоли доруворӣ аз гиёҳҳои табиӣ фаъолият менамоянд. гузориши моҳираи тоҳир дар ин хусус. истифодаи самараноки гиёҳҳои шифобахши кӯҳӣ имрӯз таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дошта. баҳри истифодаи онҳо дар вилоят корхонаҳои ҷадид мавриди истифода қарор дода шуданд. чунин як корхонаи коркарди гиёҳҳои шифоӣ дар парки технологии шаҳри хорух фаъолияти пурсамар дорад. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахш дар шаҳри хорух бо истифода аз растаниҳои шифобахш маҳсулоти дорувориро аз ҷумла шарбати ангат, меҳри гиёҳ, марҳамҳои муфид баҳри пешгирии резиши мӯи сар, доруворӣ аз арчаи шӯҳнонӣ, барги зуфу мушхор, бобуна ва дигар гиёҳҳо истеҳсол мекунад. барои касалҳои эндокринологӣ, барои ҷигар, барои талхадон, барои ғадудҳои зери меъда фиточойҳоро тайёр мекунем ки онҳо барои ҳамчун профилактикаи касалҳои эндокринологӣ истифода бурда мешаванд. инчунин мо мураббои ангат, нӯшобаи ангат, нӯшобаи хуч тайёр мекунем ки ин барои касалҳои диабети қанд, барои аз организм одамонро таъмин кардани витамини С истифода бурда мешаванд. дар ин корхона имрӯз зиёда аз 36 номгӯи маҳсулоти доруворӣ омода гардида дар баробари таъмини талаботи бозори дохилии қисмати муайян ба содирот нигаронда шудааст. айни ҳол дар ин корхона 8 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин буда, ният аст ки дар оянда бо васеъ намудани доираи фаъолият бо шаҳрвандони дигар низ бо кори доимӣ таъмин мегарданд. инчунин мо барои мои сарат мустаҳкам кардан шампунҳо бурварда ҳастем ки ин шампунҳо аз мумиё
در ترکیبش مومیو است، اینچنین در ترکیبش روغن انگت است. اینچنین صابون‌های ما تیار میکنیم که اون برای مستحکم کردن موی سر و تازه کردن پوست آدمان صابون‌ها را استفاده میبرند. کارکرد اشیای خام یکی از مهمترین مرحله استحصالات بوده. همه کارگران در آن اهلانه شرکت می‌ورزند. بعد آماده ساختن داروواری و موادهای پیشگیری کننده کسالی‌های گوناگون، محصولات تیار در انبار که حرارت معین در آنجا نگاه داشته می‌شود جابجا می‌گردد. داروواری‌ها در درون ظرف‌های شیشگین و قوطی‌ها مطابق خصوصیت‌های خاصشان در رف‌ها گذاشته می‌شوند. طرز نگهداری و استعمال در بالای آنها نوشته می‌شود. اینها عادتاً داروواری‌های میباشند که استعمال بیشترشان به توصیه دکتر ممکن می باشد. یک قسمی از آنها برای تقویت دادن عضوهای حرکت، قسمت دیگرشان برای رفع نمودن خستگی، پیشگیری کسلی معده، گرده و روده و جگر مفید می باشند. مهیره طاهر، مبارکشوی رستم، شهر خروخ، اخبار. در ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد ساختمان خانه‌های استقامتی برای ضرردیدگان زمین‌لرزه در مرحله انجامیابی قرار دارد. از روی معلومات ستاد حالت‌های فوق‌العاده برای ضرردیدگان عاقبت‌های زمین‌لرزه 347 خانه استقامتی بنیاد خواهد شد. گزارش ایدیگول محمود. در پرتو غمخوری‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از روزهای اول سرزدن آفت طبیعی با مقصد بنیاد منزل‌های استقامتی، مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی، راه و خط آب، برق و دیگر انفراستراکچور ضروری برای ضرردیدگان زمین‌لرزه در ناحیه تاجیک‌آباد و رشت کارهای زیاد انجام داده شد تا عاقبت‌های زمین‌لرزه پورا برطرف کرده شود. از جمله در ناحیه رشت برای ضرردیدگان زمین‌لرزه در دهه زرنگک جماعت دهات هجبارک منزل‌های نو استقامتی وابسته به شرایط محل با طرح زمانوی بنیاد شده ایستاده است. سرعت کارهای ساختمانی در این محله خیلی هم پیش رفته ایستاده است تا در مهلت کوتاه ضرردیدگان زمین‌لرزه صاحب منزل‌های نو استقامتی و دیگر شرایط‌های زمانوی شوند. در محله نوبنیاد تا همین دوره یک قطار انشاءات از قبیل خانه‌های استقامتی، خط‌های برق و دیگر انفراستراکچور ضروری بنیاد شده. با مقصد سرعت بخشیدن کارهای ساختمانی، افسران و سربازان وزارت مدافعه، کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی یک قطار تشکیلات و اداره‌های ناحیوی کمک رسانیده ایستادند. غمخوری‌های پیشوای معظم ملت بود که مردم زرده در همین مدت کوتاه علاقه امروز با خانه‌های نو و زمانوی مجهز با تمام تجهیزات‌های روزگارداری تامین کرده می‌شوند و در این دوام تا با ساخته و استفاده از بردن خانه‌های استقامتی اهالی زرده یکمون تنقیصی از لحاظ مواد و خوابی دیگر مواد البته نکشیدند. در ناحیه‌های تاجیک‌آباد برای عائله‌های پوره و قسماً ضرر دیده 197 خانه استقامتی، بنگاه طبی و دیگر انشاءات حیاتاً مهم بنیاد شده ایستاده است. ساختمان منزل‌های استقامتی وابسته به شرایط محل از مسائل خصوصیت در موضع بی‌خوف بنیاد شده ایستادند. در این ردیف ساختارهای داخلدار ساختمان راه و خط آب، برق را انجام داده ایستادند تا در مهلت کوتاه انفراستراکچور محل‌های نوبنیاد به سامان رسانیده شود. در پرتو دستور و غمخوری‌های بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای ساختمان منزل‌های استقامتی در ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد از روزهای اول رخ دادن زمین‌لرزه اگنتی ذخیره‌های دولتی تمام نمود مواد خوراکواری و مسائل ساختمانی را به دهه‌های ضرر دیده رسانیده ایستادند تا بناکاران خانه‌های استقامتی را در مهلت معین شده و با صفت بلند بنیاد نمایند. ایدیگول محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. آبادانی در محل. ساکنان ناحیه میر سعید علی حمدانی به مناسبت استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای آبادانی و سازندگی را وسعت می‌دهند. در این زمینه وابسته به رشد انفراستراکچور سطح محل نیز توجه مخصوص روانه گردیده است. شرح بیشتر در گزارش عالم ناصرزاده.
рушди ба тадриҷи соҳаҳо, вусъати созандагиву ободониҳо, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзоиши ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолӣ, таъмини пешрафту болоравии сатҳи некӯаҳволиро сокинони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ самараи пойдории истиқлолияти давлатӣ ва таъмини ваҳдату оромии комили кишвар медонанд ва аз чунин дастовардҳои беназир изҳори хушнудиву қаноатмандӣ доранд. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорону сокинони ватандӯси ноҳия дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. дар ноҳия аз маҷмӯи 380 иншооти бунёдшаванда ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, 63 иншоот дар соҳаи маориф, 26 иншоот дар соҳаи тандурустӣ, 47 иншоот дар соҳаи саноат мебошад. дар заминаи амалисозии иқдомҳои бузургу татбиқи ҳадафҳои созанда, инчунин вобаста ба рушди инфраструктураи сатҳи маҳал низ дар ноҳия таваҷҷӯҳи бештар равона гардидааст. шуруъ аз даромадгоҳи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, амалӣ гардидани иқдомҳои ободонӣ ва роҳҳои автомобилгарди мунфаш гардида бо сатҳу сифати баланди ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ ва инчунин аз ду ҷониб иҷрои тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ ба мушоҳида мерасад, ки гувоҳи рушду пешрафти ноҳия мебошад. бунёду таҷдиди роҳҳои мошингард дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия аз ҷумлаи чунин иқдомҳои шоиста маҳсуб меёбад. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия дар ҷараёни иҷрои ҳадафҳои пешбинишуда ҷиҳати таъмиру бунёди роҳҳои мошингард ҳамчун ниҳоди асосӣ ба ҳисоб рафта, дар ин самт масъулони соҳа саҳми назаррас доранд. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар тавозуни худ 115 километр роҳҳоро ба ӯҳда дошта, бехатарӣ ва ҳаракати шабонарӯзии нақлиётро баром мемонад. роҳҳои мазкур аз рӯи аҳамияташон ба гурӯҳи зерин ҷудо мешаванд: 13 километр байналмилалӣ, 13,1 километр ҷумҳуравӣ, 189 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мебошад. дар соли 2025 аз тарафи соҳибкорони баҳору номуси ноҳия ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷалби техникаву таҷҳизоти муассиса роҳи автомобилгарди аҳамияти маҳаллӣ дошта 12,8 километр роҳ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. мо масъулини соҳа бо самгузорӣ соҳибкорон ва аҳли ҷамоатчигӣ марҳила ба марҳила дар ҷамоатҳо, деҳотҳо роҳҳоро пайваста аз навсозӣ карда истодаем. ин ҳама бунёдкориҳо ба хотири ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони ватандӯст, ҳоло мунфаршнамоии роҳҳои маҳаллӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Саидқултурдиев бо маром ҷараён дорад. бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард, корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон қарор дошта, барои мутобиқ сохтани он ба меъёрҳои сатҳи ҷаҳонӣ, техникаву механизмҳои соҳавии муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия низ сафарбар гардида, масъолаи зарурӣ барои мунфаршнамоии роҳ аз корхонаи асфалтбарории ноҳия дастрас карда мешавад. дар баробари ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ, инчунин бо ҳашари дастҷамъонаи сокинон, корҳои иловагӣ бо қувваи дастӣ иҷро шуда, ба сифату суръати корҳои роҳсозӣ таъсири бештар расонида мешавад. бунёду аз навсозии роҳҳо ба рушди иқтисодиёт ва пешрафти соҳаҳои муҳими давлатдорӣ асос гузошта, аз муҳимтарин омили баландбардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум дониста мешавад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, ахбор. истиқлоли давлатӣ барои мардуми тамаддунофари тоҷик имконияти нави рушдро фароҳам овард. бахшида ба истиқболи ин ҷашни таърихӣ дар ноҳияи кушониён, корҳои ободкориву созандагӣ дар сатҳи баланд идома дорад. шаҳри бештар дар гузориши ҳамкоронамон. бузургтарин дастовард барои ҳар як давлату миллат истиқлолу озодӣ ба ҳисоб меравад. истиқлолият нишони озодӣ, рамзи саодат ва бақои миллати тоҷик буда, тоҷикистони азизи мо маҳз бо шарофати он ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва дар харитаи сиёсии дунё бо ҳама хусусиятҳои давлатдорӣ арзи ҳастӣ намуд. маҳз дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи кушониёни вилояти Хатлон ҷиҳати татбиқи амалии нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи амалисозии нақшаву лоиҳаҳои ободониву бунёдкорӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди идона истиқбол намудани ҷашни бузургу пурифтихор миллати саодатофари кишвар, 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардида, давоми солҳои охир марҳила ба марҳила амалӣ гардида истодааст. бо хомат афрохтани биноҳои баландошона, марказҳои хизматрасонии маишӣ ва ободу зебо гардонидани қаламрави ноҳия аз ин иқдомҳо ба шумор меравад.
зикр кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватанӣ рӯз то рӯз диёри бииштосоямон ободу зебо гардида истодааст. ин ҳам албатта дар заминаи тақвиятёбиву дастгириҳои созанда ва некбинонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзёбӣ мегардад. имрӯзҳо дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия шароити мукаммали кору зиндагӣ ба мардум мавҷуд мебошад ки сокинон ин ҳама пешравиро самараи истиқлоли давлатӣ медонанд. ҳар нафаре ки ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии ноҳия ба сайру гашт мебароянд аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва аз ҷилои илҳомбахши чунин манзара ба худ ғизои маънавӣ мегиранд. бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имкониятҳо бештар истифода менамоянд. дар шаҳри левакан иқдомҳои бунёдкорӣ мароми тоза дошта дар ҳар як деҳа бо саҳми сокинону соҳибкорон ва шахсони эҳсонкор иншооти гуногуни хоҷагии халқ бунёд ва баҳри сокинон инфрасохтори зарурӣ фароҳам оварда мешавад. аз шаҳри левакан ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад гузориш медиҳад. дар шаҳри левакан корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дорад. дар ин замина сокинону шахсони ватандӯсти ҷамоати деҳоти гулистони шаҳр имрӯзҳо баҳри зебову назаррабо гардонидани маҳалли зист ва муҳайё кардани инфрасохтори лозима иқдому ташаббусҳои созандаеро пешаи худ карданд. дар деҳаи якачинори ҷамоати деҳоти мазкур бо саҳми сокинон симчӯбҳои фарсуда бо пояҳои нави оҳанин иваз ва ҳудуди деҳа ба таври замонавӣ чароғон карда шудааст. мавриди зикр аст ки сокинону соҳибкорони шаҳри леваканд чун дигар шаҳрвандони мамлакат сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ намуда баҳри пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва ба таври шоиста истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси миллат 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар вусъати корҳои ободонӣ саҳми арзишманд мегузоранд. мо ҷавонони маҳал тасмим гирифтем ки дар маҳалли худ бо дастгирии шахсони саховатпеша чароғҳои равшанидиҳандаро насб намоем. тасмими дигаре ин аст ки бояд аз даромадгоҳи маҳал сар карда то ба охирон кӯчаи маҳал роҳи маҳалро мунфарш намоянд. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари фароҳам овардани шароити арзандаи кору фаъолият ба таҳкими ҳисси ватандӯстиву ватанпарастии сокинон мусоидат карда имрӯзҳо дар ин замина бо дарки баланди масъулият дар ҳар як маҳалла ва деҳоти шаҳри леваканд тадбирҳои созандагӣ бо вусъат ҷараён дорад ва тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ то рӯзи таҷлил аз ин саҳнаи муҳими таърихӣ бояд иншооти боқимондаи ҷашнӣ пурра бо сифати баланд сохта мавриди истифода қарор дода шавад. Самандар Шоев, Мусои Нурмуҳаммад, шаҳри Леваканд, ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳҳои мошингарди аҳамияти маҳаллӣ доштаи ҳудуди ҷамоати деҳоти тугараки ноҳияи восеъ таъмиру навсозӣ карда мешавад. аз ҷараёни корҳо дар ин самт Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восеъ тадбирҳои роҳсозӣ дар сатҳи маҳал вусъат меёбад. чанд рӯз боз инҷониб бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳми бевоситаи аҳолӣ роҳҳои мошингузари деҳаи шобикаи ҷамоати деҳоти тугарак ки солҳои зиёд таъмир нагардида буд мунфарш карда шуда истодааст. иқдоми пешгирифтаи сокинони деҳаи шобикаи ноҳияи восеъ шоистаи таҳсин буда ба беҳдошти вазъи роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллии ин рӯстон мусоидати созгор хоҳад намуд. ин раванд ҳамзамон ба рафтуои бемонияи воситаи нақлиёту сокинон дар ҳама гуна фасли сол замина мегузорад. ба истиқлоли ҷашни 35-солагии сипаси давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии соҳибкорону аҳолӣ 3 километри деҳаи шобикаи боло ва иттифоқа мардум мунфарш кунанд. айни ҳол корҳои созандагӣ ободонӣ рафта истодааст. роҳи деҳаи мо солҳои зиёд шуд ки таъмир шудагӣ набуд. ин ҳозир ба саҳми ҳамин соҳибкору аҳолӣ таъмир шуда истодааст. мекунем ки дар дигар корҳои ободонии созандагӣ боз саҳми худмонро дар ин деҳаи худмон бигзорем. боз масъалаи оби нӯшокӣ аст ки мо оби нӯшокиро бояд ки
таъмин кунем мардум. ба иттилои масъулон роҳи мунфаршавандаи ин масир беш аз 3 километрро дар бар гирифта барои сокинони се деҳаи ҷамоати деҳоти тугарак хизмат мерасонад. Дар ин тадбир беҳтарин мутахассисон, техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ ва сокинони ватандӯсти ин рӯсто ҷалб гардида ба қоидаҳои роҳсозӣ мароқи хос зоҳир карда мешавад. Сокинони ҷамоати деҳоти тугарак аз дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва иқдоми пешгирифтаи сокинони маҳал рӯҳбаланд гардиданд, зеро ронандагону пиёдагардон дар фасли зимистону баҳор дар натиҷаи боришоти зиёди барфу борон дар ин роҳҳо ба мушкилиҳо дучор мешуданд ва бо анҷом ёфтани тадбири роҳсозӣ мушкилоти ҷой дошта бартараф хоҳад шуд. Ташаббускорони корҳои роҳсозӣ дар ин масир дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оянда азм доранд ки баҳри истиқболи сазавори ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дигар корҳои ободониро низ роҳандозӣ намоянд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, Ноҳияи Восе, Ахбор. дар шаҳри Саравшан то имрӯз 60% иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор дода шудааст. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. аз 990 банди нақшачорабинии ҷашнӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан тартиб дода, хурсандона то ин муддат 75% иншооти гуногун таъинот, таъмири куллӣ ва бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. дар созандагиҳои ҷашнӣ ва бозсозии иншооти ба нақша гирифташуда саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғду шаҳри Саравшан аз як ҷониб назаррас арзёбӣ гардад, аз тарафи дигар ташаббус ва маблағгузориҳои пайвастаи сокинон, соҳибкорони дохилию бурунмарзӣ ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағон карда бештар ба назар мерасад. мисоли равшани гуфтаҳои болозикр бо иқдоми сокинони бароманди деҳаи навбунёти Якабоғ 2 мунфарш гардидани роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ба шумор меравад. азми таъмиру тармим ва асфалтпӯч гардидани роҳи мазкур дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва амалисозии дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шудааст. дар маъракаи созандагиву ободкорӣ аҳоли аҳлу иттифоқи деҳаи Якабоғ 2 фаъолона ширкат варзида дар баробари ҷалби техникаҳои роҳсозӣ худ низ гӯшаву канори роҳи маҳалли зисти хешро боз ҳам зеботар месозанд. тавре маълум аст, паҳноии роҳи мазкур аз 4 то 8 метрро ташкил дода бо харҷи беш аз 360 000 сомонӣ мунфарш карда мешавад. нақшачорабинии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан дар ҷамъияти деҳоти Пошкен 81 ман муайян карда шудааст ки онро 57 бадро аз тарафи соҳибкорон, шахсони сархадманди деҳа ва ҷавонони ватандӯсти хиратманд ба иҷро расонида шудааст. дар назар аст ки рӯзҳои наздик роҳҳои байни деҳаҳои Сепула ва Якабоғи ҷамоати деҳоти Пошкент ба масофаи 6 километр мунфарши асосӣ гардонида мешавад. чуноне аҳолии ободкори деҳаи Якабоғ 2 таъкид доштанд, давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат дар баробари қомат афрохтани иншооти хурду бузург дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон ҷамоатҳои деҳот ва кумитаи маҳаллаҳо низ ба таври бесобиқа симои худро иваз намуда ободу сарсабз гардида истодааст. ёдовар мешавем ки давоми соли 2025 дар ҳудуди шаҳру деҳоти Саравшан 124 километр роҳҳои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта бо харҷи зиёда аз 5 миллиону 453 000 сомонӣ аз ҳисоби маблағгузориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд шаҳри Саравшан, ташкилоту корхонаҳо, соҳибкорон ва аҳолии саховатпеша тахту ҳамвор ва мунфарши асосӣ гардонида мешавад. Фирдавс Умаров, Мазбут Побозода, Орзу Маруфов, шаҳри Саравшан, Ахбор. ҷиҳати омодагӣ ба соли нави хониш дар муассисаҳои таълимии ноҳияҳои Спитамин корҳои таъмиру навсозӣ идома дорад. ҳоло тадбирҳои ободонӣ бо маром ҷараён дошта то фарорасии рӯзи дониш пурра ба итмом расонида мешаванд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар давраи таътили тобистона дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Спитамин корҳои таъмир, рангу бори синфхонаҳо, муҷаҳҳазгардонӣ ва фароҳам овардани шароити беҳтари омӯзиш ба хонандагон тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда, ҳоло дар аксари муассисаҳо таъмири синфхонаҳо анҷом ёфтанд ва қисмати муҷаҳҳазгардонӣ, рангу бори биноҳо идома дорад. рафти омодагӣ ба соли нави хониш дар муассисаи таълимии рақами 2 маркази ноҳия нишон дод, ҳамаи синфхонаҳо пурра таъмир шуда, корҳо дар қисмати берунии бино идома доранд.
дар муассисаи таълимии рақами 22 бошад бар замми таъмири бино нав кардани як қисмати дару тирезаҳои бинои асосии таълимӣ ҳамзамон ҳуҷраҳои гигинӣ барои истифодаи хонандагон ташкил ёфтааст. ҳамаи симхонаҳои муассиса ва толори муассиса пурра аз таъмир бароварда шуданд ва айни вақт таъмири беруни муассиса рафта истодааст. дар муассисаи мо 37 адад симхона мавҷуд буда дар 2 бас таҳсил меравад. мо аз ҳадди имкон ҳаракат карда истодаем ки хонандагон дар соли таҳсили нав бо пуррагӣ дар синфҳои пурра таъминшуда дарсҳоро аз худ намоянд. дар муассисаи таълимии рақами 27 дар баробари таъмири синфхонаҳо имсол толори варзишии муассиса ки дар фасли сармо барои баргузории дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ истифода мешавад таъмири асосӣ карда шудааст. ҳамзамон ҳудуди муассисаро бо панҷараҳои муҳофизатӣ иҳота намуданд. бо назардошти он ки давраи мутобиқшавии кӯдакони то 7 сола ки аввали моҳи август оғоз ёфт дар муассисаҳои таълимии ноҳӣ спитамин дохили симхона ва роҳравҳо то ин давра пурра аз таъмир бароварда шуда имрӯзҳо қисмати берунии бино ва ободию тозагии ҳудуди муассиса муҷаҳҳазгардонии симхонаҳо идома дорад. муассисаи таълимии рақами 4 барои соли хониши нав омода шудааст. корхои ободонӣ рангуборӣ бароҳ монда шуд, майдонҷаи варзишӣ тобистона сохта шуд, рӯзҳои наздик корхои ободонӣ ба анҷом расонида мешавад. ҳамзамон баробари муассисаҳои таълимӣ дар кӯдакистонҳо низ таъмиру навсозӣ идома дошта бинои муассисаи томактабии рақами 17 аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ таъмир ва дар саҳни муассиса барои машғулияти кӯдакон айвончаи тобистона ва ҷойҳои бозӣ ташкил ёфтаанд. дар ноҳияи спитамин 33 муассисаи таълимӣ фаъолият дошта корҳои таъмирӣ дар ҳоли анҷомёбӣ мебошанд. ба таври масъулини муассисаҳо иброз доштанд мавҷудияти шароити беҳтари таълиму тарбия боиси дар сатҳи хуб сурат гирифтани раванди таълим ва ҳавасмандии хонандагон ба омӯзиш мусоидат менамояд. ҳифзи ватан ҳимояи манфиатҳои милливу давлатӣ дар шароити чолишҳои сиёсии ҷаҳонӣ таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи рӯдакӣ ҳамоиши илмии назариявӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар тӯри таърих миллатҳое барои ҳифзу бақои худ тавсия додани манофиашон аз артиш ва ниҳодҳои ҳарбӣ кор гирифтанд. дар ҷаҳони имрӯз низ артиш ҳамчун яке аз муҳимтарин рукунҳои давлату давлатдорӣ ба ҳисоб рафта муайянкунандаи бартарати миллату давлат ва қудрати он ба ҳисоб меравад. зимни баргузори ҳамоиш таҳти унвони ҳифзи ватан ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ дар шароити чолишҳои сиёсии ҷаҳонӣ гуфта шуд ки дар ҷаҳони зудтағйирёбандаи муосир ҳар нафар сароғоз аз падару модар омӯзгор ва тамоми ниҳодҳои ҷомеаро зарур аст ки то арзиши ҳифзи марзу бум хидмати ҳарбиро ба ҳайси як мактаби мардонагию ҷасорат таблиғ намоянд. зеро ин марзу бум ва ин давлат аз мост ва бояд онро ҳимоя намоему зарур бошад дар роҳи ҳифзи хоки сарзамини худ ҷонисорӣ кунем. ҳар ҷавон бояд андеша ва дарк намояд ки ин мактаби мардонагиро бояд гузашт, зеро номуси ватандорӣ аз ҳифзи модар ватан оғоз мегардад. таъмини ҳифзи амният ва якпорчагии ин ватан низ аз муқаддасот ва вазифаи шаҳрвандии ҳар фарди сарзамин аст. тавре президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд барои насли наврас яке аз муҳимтарин мактаби обутоби ҳаёт хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аст. иброз гардид ки таи солҳои охир ба таври довталабона ҷалб гардидани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ саҳми падару модарон назаррас мебошад. дар идома таъкид шуд ки имрӯз мушкилоте ки тамоми ҷомеаи муосирро фаро гирифтааст экстремизм, терроризм ё ифротгароӣ мебошад. бинобар ин ҷавонони бо нангу номуси моро зарур аст ки ҳушёрии зиракиро аз даст надода шомилшавӣ ба гурӯҳҳои экстремистию террористӣ ва дигар унсурҳои ҷинояткор худдорӣ намуда барои пойдории абадии давлату миллат ва ҳамешагии сулҳу субот дар ватани азизамон саҳмгузор бошанд. дар доираи нақшачорабинии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе амалиёти мақсадноки шартии велосипедрон роҳандозӣ гардид. гузориш дар ин хусус. аз таҳлилҳо ва назарсанҷиҳои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бармеояд ки вақтҳои охир содиршавии садамаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки велосипедронҳо, самокатҳои худгард,
мопедистон зиёд ба қайд гирифта шудааст. дар робита ба ин омурҳои нигаронкунанда роҳбарияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе амалиёти мақсадноки шартии велосипедронро дар доираи нақша чорабинии навбатии худ ташкилу роҳандозӣ намуда бо кормандони ширкатҳои хизматрасонӣ хӯрокҳои тезтайёр ки аксарияти онҳо тавассути самокатҳои худгард ва мопедҳо дар роҳу кӯчаҳои пойтахт ҳаракат мекунанд суҳбат вохӯрӣ доир намуданд. зимни вохӯрӣ зикр гардид ки садамаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки ронандагони самокатҳои худгард ва мопедҳо бештар гардидааст. аз ин рӯ аз онҳо даъват карда шуд ки қоидаҳои роҳу нақлиётро риоя намуда ҳамзамон ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод насохта ҳаёти худ ва дигаронро ба хатар нагузоранд. طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره حرکت در راه راننده ولسیپدرون یا خودروانک‌های برقی همچون اشتراکچی حرکت در راه به حساب رفته عهدهدار است که قاعده حرکت در راه را رعایت نماید. در دوام 7 ماه سال روان در حدود شهر دوشنبه با اشتراک رانندگان خودروانک‌های برقی یا ولسیپدرون‌ها 19 حادثه ناخوشی نقلیاتی به قید گرفته شده. در نتیجه 2 نفر به هلاکت رسیده، 18 نفر دیگر جراحت‌های وزنی جسمانی برداشتند. از این لحاظ از تمام اشتراکچیان حرکت در راه مخصوصاً رانندگان دوچرخه‌ران یا خودروانک‌های برقی خواهش کرده می‌شود که هنگام اشتراک در روند حرکت قاعده حرکت در راه را رعایت نمایند. сабаби асосӣ ба садамаҳои роҳу нақлиёт дучор гаштани дучархаронон ва самокатҳои худгард аз як тараф надонистани оддитарин талаботи қоидаи ҳаракати роҳ бошад, аз тарафи дигар беэҳтиётии падару модарон нисбати фарзандони худ арзёбӣ мегардад. зимнан кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе шумораи зиёди дучархаронон бахусус скутерҳои худгардро ки бетоскло ҳаракат намуда ба қоидавайронкунии дағали роҳ медоданд дар асоси талаботи моддаи 340 қисми 2 ва 327 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. инчунин аксарияти онҳо ба ҷаримагоҳ интиқол дода шуданд. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз тамоми ронандагони скутерҳои худгард, мопедҳо ва дучархаронон даъват ба амал меорад ки ба қоидавайронкунии ҳаракат роҳ надода ҳаёти худ ва дигаронро ба хатар нагузоранд. аз ҷониби хадамоти зиддиинсорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 178 нархномаи хизматрасонии пулакии муассисаю ташкилоти давлатӣ ва ғайридавлатӣ таҳлил ва ба мувофиқа расонда шуд. дар ин хусус имрӯз масъулини хадамоти зиддиинсорӣ зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ доданд. аз ҷумла 27 нархномаи хизматрасонии пулакии муассисаҳои тиббӣ, 59 нархномаи хизматрасонии пулакии муассисаҳои таҳсилоти олӣ, миёнаи касбӣ, муассисаҳои илмӣ ва 92 нархномаи хизматрасонии пулакӣ дар дигар соҳаҳо ба мувофиқа расонда шуданд. дар нишаст иброз гардид ки хадамоти зиддиинсорӣ мониторинги 20 номгӯи мол ва маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ заруриро дар бозори берунӣ ва дохили ҷумҳурӣ гузаронида тағйирёбии нархи онҳоро ҳамарӯза таҳлил ва арзёбӣ менамояд. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади муайян намудани сабабҳои болоравии нархи маҳсулот дар бозор ва пешгирии баландшавии беасоси он хадамоти зиддиинсорӣ дар якчанд субъекти хоҷагидор санҷишҳои нақшавӣ ва ғайринақшавӣ гузаронид. дар натиҷа ба маблағи 1 млн 800 000 сомонӣ қонунвайронкунии зиддиинсорӣ ошкор ва ба буҷети давлатӣ 1 млн 500 000 сомонӣ гузаронида шуд. яке аз дастовардҳои муҳими байналмилалии тоҷикистон дар соҳаи инноватсия ва технологияҳои рақамӣ қабули қадномаи созмони милали муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор дар осиёи марказӣ мебошад. қадномаи мазкур бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон моҳи сентябри соли 2024 аз минбари ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид ироа гардида буд. чунин иттилоъ доданд роҳбарияти агентии мазкур дар нишасти хабарӣ. гуфта шуд ки ҷиҳати боз ҳам вусъат додан ва таъмини раванди гузариш аз усули кори анъанавӣ ба рақамӣ зимни ироаи паём аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шуданд.
феълан бо мақсади пешниҳоди рақамии хизматрасониҳои давлатӣ низоми ҳамгирои иттилооти байниидоравӣ таҳия гардида дар заминаи он аз ҷониби агентӣ портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ ҷорӣ гардид, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ. дар марҳилаи аввал 20 намуди хизматрасониҳои давлатӣ тариқи мустақим ё дар шакли рақамӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамзамон дар назар аст ки то охири соли равон ин шумора ба беш аз 50 намуд расонида шуда аз ҷониби мақомот, ташкилоти давлатӣ ва шахсони воқеи ҳуқуқӣ онҳо минбаъд аз тариқи портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ амалӣ мегарданд. идомаи ахбор. гармии тоқатфарсо аҳолии Испания ва Португалияро ба мушкилӣ дучор кардааст. дар ҷопон давоми 20 соли охир беш аз 8000 мактаб аз фаъолият боз монд. шарҳи пурраи хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар ҷопон давоми 20 соли охир беш аз 8000 мактаб аз фаъолият боз мондаанд. ин омилро дар нарасидани мактаббачаҳо рабт медиҳанд, зеро сатҳи таваллуд дар ҷопон соли нуҳум аст ки коҳиш меёбад. соҳибкорони маҳаллӣ кӯшиш мекунанд ки барои мактабҳои холӣ истифодаи нав пайдо кунанд. дар мактаби шаҳри кимисун на хонандагони маҳаллӣ балки сайёҳони хориҷӣ таҳсил мекунанд. дар ин ҷо ҳар кас новобаста аз сину сол метавонад донишҷӯ шавад. ба ҳама сару либос китобу дафтар медиҳанд. дар дарсҳо онҳо хондан ва гуфтугӯ бо забони ҷопониро меомӯзанд. соли 2020 ин мактаб бо сабаби нарасидани хонандагон расман баста шуд. аз ин рӯ мақомот тасмим гирифтанд ки муассисаи таълимиро барои мақсадҳои сайёҳӣ истифода баранд. ҷопон соли нуҳум аст ки бо буҳрони демографӣ рӯбарӯ аст. аҳолии кишвар бо суръат пир шуда истодааст ва сатҳи таваллуд дар ҷаҳон яке аз пасттарин ба ҳисоб меравад. мувофиқи маълумоти вазорати тандурустӣ соли гузашта дар ҷопон беш аз 720 000 кӯдак таваллуд шудааст ки ин пасттарин сатҳ дар 125 соли охир ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин дар ҷопон ҳамасола ҳудуди 500 мактаб ба далели коҳиши теъдоди хонандагон баста мешавад. додгоҳи штати флоридаи иёлоти муттаҳидаи амрико ширкати нақлиётсозии барқии Тесларо ба маблағи $329 миллион ҷарима намуд. додгоҳ истеҳсолкунандаи мошинҳои барқии ширкати мазкурро дар садамаи марговар, ки он дар соли 2019 рух дода буд, гунаҳгор донист. нақлиёти нави S дараҷаи автопилот ба аломати таваққуф дар назди чороҳа нодида гирифта, бо суръати 100 км дар як соат ба мошини таваққуф шуда бархӯрд. дар натиҷаи садама як нафар дар мошини дигар ба ҳалокат расида, як каси дигар ҷароҳат бардошта буд. ба гуфтаи кормандони хадамоти дахилдор ҳангоми садама ронандаро телефонаш парешон кардааст. аммо додгоҳ бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. пули таваққуфгоҳро намеспурӣ? дигар намепурсӣ ки чанд соат дар ин ҷо истода будем? ҷура, ман акнун тарофаи солона дорам. дигар ҳоҷати пардохтҳои алоҳидагӣ ва ба ёд гирифтани вақти омаду рафт нест. бо тарофаҳо барои як ҳафта, як моҳ, 3 моҳ, 6 моҳ ва 1 сол дар ҳама таваққуфгоҳҳо осон ва бемушкил мошинатонро нигоҳ доред. тафсилоти бештар дар сомонаи neru.tj.